ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон, бинандагони азизи шабакаи оянда, баъзан дар зиндагии мову шумо ҳолатҳое мешаванд, ҳодисаҳое рух медиҳанд, ки дар тааҷҷуб мемонем. Аслан ин наворо ман тахминан 5-6 моҳ пеш сабт намуда будам. он замон барои омода намудани ин навор вақт надоштам ва хуб ёд надорам якчанд моҳ пеш чӣ ҳодисае шуда буд, ки боз ҳиссиёти маро водор намуд, ки ҳамин наворро омода намуда пешкаш кунам. дуюм дафъаам бо кадом сабабе натавонистам, ки ин корро анҷом диҳам. ва розигии худованд будааст, ки дафъаи сеюм ҳолату вазъият ва ҳодисаҳои гузашта истодаро дида натавонистам, ки ором шинам. он чизҳоеро, ки ман фикр карда будам, аз он чизҳое, ки дар ҳарос будам ва он чизҳоеро, ки фикр мекардам, дар наворҳои яке аз бародаронамон, ки хайриёти мардумро ҷамъ намуда ба нафарони ниёзманд мерасонид, дидам. сараввал ман тарафдорӣ ва миннатдории худро баён мекунам ба ин нафароне, ки аз ҳисоби худашон ба мардум кӯмак мекунанд, ё ин ки аз ҳисоби дигар бародарон ҷамъоварӣ намуда кӯмак мекунанд. Ман миннатдории худамро ба инҳо мерасонам, зеро дар баробари он нафароне, ки худро бетараф мегиранд ва мегӯянд, ки мисол гӯё мехоҳанд ёрӣ расонанд, аммо дар салоҳияташон нест, яъне ёрӣ расондан вазифаи онҳо нест. Гӯё нафарони вазифадор бояд ёрӣ расонанд, кӯмак кунанд. мисол аз роҳ гузашта истодаед, кӯдаке ё нафаре ба об ғарқ шуда истодааст. шумо истода тамошо карда мунтазири наҷотдиҳандаҳо намешавед ку. мисолҳои зиёд овардан мумкин аст. ва чӣ хеле ки гуфтам, афсӯс ҳамин гуна нафароне ҳастанд, ки худро аз масъулият озод мекунанд. он бародароне, ки маблағ ҷамъоварӣ намуда кӯмак мекунанд ба ниёзмандон, диққатнок бошанд, нигоҳ карда тавонанд, ки ба кӣ хайр карда истодаанд, ба кӣ кӯмак расонида истодаанд. яъне кор то ба он дараҷае нарасад, ки шумораи фиребгар ва шумораи танбалҳо зиёд шавад. ва аз ҳамин сабаб ҳам чӣ гунае, ки ман дар як наворам гуфта будам, боз як бори дигар мегӯям, шахсе хайр мекардагӣ, шахсе ки хайр кардан мехоҳад, шахсе ки хайри дигаронро ҷамъ карда мехоҳад расонад ба ҷои лозима, бояд монанди шикорчӣ бошад, яъне нишон гирифта баъд паромад, то ки ба ҳадафи лозима рафта расад. ва чӣ хеле ки ман дар яке аз наворҳои пешинаам гуфта будам, кӯшиш кунем, ки дар роҳи илмомӯзии мардум, дар роҳи касбомӯзии мардум, ё ин ки мардумро соҳиби ҷойи кор кардан, ихтисосманд кардан, хайр кунем зиёдтар. дар ин ҷода мо каме ҳам бошад шояд муваффақ гардем, яъне нафаронеро, ки ҳангоми соҳиби кор кардем, соҳиби касбу ҳунар кардем, онҳо аллакай роҳи худашонро меёбанд. ҳангоми кори амали хубе, ки дар миёни мардум кам мешавад, барои чашми мардумро кушода кардан, таърифу тавсиф ба навор гирифта нишон додан лозим аст. ва ҳамин ба наворгириҳо ҳам ҷиҳати мусбӣ ва ҳам ҷиҳати манфиам доранд. албатта ҷиҳати манфии он нафароне, ки шумо рафта ба навор мегиред, худатон медонед чӣ гуна худро нохуб ҳис мекунанд. аммо аз тарафи дигар маҳз ҳамин ҳиссиёт шояд пеши роҳи бисёр нафаронеро, ки фиребгару макор ҳастанд, пеши роҳи онҳоро гирад. яъне то он дараҷае, ки ба кӯмак гирифтан эҳтиёҷ надошта бошанд, ба ин роҳ намераванд. яъне барои ба навор гирифтан танҳо он нафароне, ки ба кӯмак аз ҳад зиёд эҳтиёҷ доранд,
онҳо розӣ мешаванд. боқӣ тансияту хонаобод ва дар паноҳи худованди меҳрубон бошед. худ ва наздиконро эҳтиёт кунед. ҳарчи зиёдтар кӯшиш кунед дар роҳи худо бошед, аз роҳи худо дур нашавед ва ба худо наздик шавед. то наворҳои оянда хайр.